VIP TG Records, Шон МС. Касе ки ҳар рӯз дар интернет тамошо мекунад, наход зани тоҷигами хеле кунад, наход зани шудор зино кунад. Анеки як савол: наход марди тоҷик, наход марди тоҷик кору боре ки дар ватани худаш мешава, овозаш кунад, а блогер? Дунё дигаши, дунё пири гапу чап шид, зани касе как зино, интернет пири хайп шид, сиёҳии номи кас, волидайна изо мурдан, блогеронона да хуни бегонатар када хӯрдан. Замоне расид, ки биғалти намета наҷот, ҳичка гуноҳи ҳичкара намекна ба ҷо. Сумкор мекунем имрӯз пасада якдигара, гуноҳи худмона ба ҷо када мегем ай дигара. Кори ӯ ҳаромай, ҳо ранги изои мумин шуш, хотири фарзандош мебахшидаш мумкин. Камай пацани беаруса, духтари бепарен, қариб ки ҳамаи худмон дар дуруни гуноҳтарем. Не ки кадомон метонем рӯпарӯи камера ай гуноҳи худмон нақл кунем, боша каме ҳам дар гуноҳи худмон мо ранги адвокат мекунем кор, не ки гуноҳи дигаро боша мо мешем прокурор. Хидмам ғарқи гуноҳам, таги осмони кабуд, дар пеши хонаву ҷураҳам, дар ҳаёти Ютуб ба қимор даъват кардани мардум кори хуб нест, не ки барои ғалабаи нафси худм қувва нест. Касе пушаймонай гуноҳ ка, тавбаи сидқан аи ваъдаи худшай ки мебахшаш Худованд, не ки ӯ навору кадр дар интернет мемонад. Чанд сол пас бачаи ӯ чанд сола меша, ки медона? Мумкин бишина инеда бибина модара ай берун кӯи чире, мумкин ай дарун бидара, мумкин худкушида барои кадро чанд каса. Модар сад гуноҳам кина, барои фарзанд муқаддаса. Ҳеҷ вақт модарша ягон чӣ гуфта наметона, не ки вена задан ё дору хӯрда метона. Фикр ки пешай партофтани видеора Ютуб да чанд оила вайрон меша, ки 100 доллар мона тида, кӯдак бепадар калон меша, зан бева мемона, касе як ҳаёт да байни ҳама шарманда мемона. Шаб дуруни дискотеко пури масу зинокорай, блогеро хапандаи коре ки хабар доранд. Шаб трасса пури арӯз, афсӯс, замат хапен, мардои зандорам зино кадестан, нуворам қапен. Зино ҳам барои марда, ҳам барои зан зиноҳай. Зинои мардода хапем, зинои зан киноҳай. Ғарибида не ки тоқат када наместан, чанд ҳазор рубл мехаранд як партияи. Мақсади ма пуштигирӣ нест мардуми зинокора, қапиданиен ҳамаша қапен зану мардора. Хоҳиши зино баъди алкогол мешава пайдо, пиён шай, маҷнун мешай, баъд мекови Лайло. Ту видеода бигер ман кунан фурӯши алкогола, чӣ ба клубҳуяй маҳкам кардан чанд ҷои ҳалола. Пура тема барои блог интересный да халқам, не ки чӣ ба итари темао да блогеро хапай. Ба гуфти худто шумо аки ҳақиқатпарасте, шумо просто хайперен, ягонта блогерам нестен.